сехонагаи пуррайфурӯшӣ бо таъмири нав дар 33-юм микрорайон ҳозир суроғаашро нишон медиҳем. Аз ин тараф чораҳаи пештар бозори ҷалҷам, якум советскӣ, аз ин тараф 33-юм ва 32-юм микрорайон ва аз ин тараф бошад мактаби Умари Хайём. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад, дар ҳамин блок. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. сехонагаи пурра мебошад дӯстони азиз, яъне ҳар се ҳуҷраяш ва ошхонашам низ треза дорад бо масоҳати 84 метри квадратӣ дар 16-умо шонаи бинои новостройка. Худи бино аз 16 ошона иборат мебошад. Хона бо таъмири нав таъмин аст, баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. Марҳамат, наворумона шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо даромадгоҳи хона мебошад, роҳ раваст прихожая. Ин ошхона мебошад, якум, дуюм, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, кладовка, ҳоҷатхона ва дар ин ҷо бошад боз ҳоҷатхонаву ҳаммом. Аз ҳоҷатхонаву ҳаммом шурӯъ мекунем. ин ошхона мебошад. ошхона дар надорад дӯстони азиз, аммо агар хоҳиш дошта бошед ба ҳазур метавонед дар ин ҷо он дар часпонед. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳамма ҳуҷраҳо дар батарей часпондагӣ. трезаи хона рӯи калонро нигоҳ мекунем дӯстони азиз. Хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. дар ин тараф мактаби Умари Хайём, маъна ҳаминам боз якҷои дигар мактаб мебошад. аз ин тараф 33-юм болотар 32-юм микрорайон минтақаи беҳтарин аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. кладовка бениҳоят чизи хуб аст, чунки ба ҳазур метавонед дар ин ҷо чизҳои лозимиятонро нигоҳ доред. ва ин бошад ҳоҷатхона. забти хона ба анҷом расид дӯстони азиз. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.